салом алайкум подписчикои CGMCTG дар бораи мошинаи Шангонг маълумот медиҳед. хати роста сар мекунем рафтем як дона лайки бепула дар ин видео монед. Мошина хати рост 3500 дастафка установка дар дохили шаҳр бепул. Мошина нигоҳ кунед, мо як ҷо мошина бурдем, як дузанда ду мошина харидаги ҷаҳати хубии мошина ира дар хотиртон гиред. Мошина 100% 3 сол гарантия дорад, дастафка установка дар дохили шаҳр бепул, нархиш 3500 сомон аст. Мошина гирона стоп дорад, исусу гапу чапш баланд хехтон мефаҳмед, аги мефаҳмед инаи печат дорай қафоша мошинаи оригинал хехтон медонем ки печат дорай қафошта мошинаи оригиналро мо реклама мекунем. хитон мехай метонед подписчикои ма агар тамошо карда бошед. ина моделиш SD дар серия пас рангич хеле одам дар паспорт серия дорад, инам серия дорад, модел дорад, дар интернет бизан мебурора. тариёи ки шумо айни ҳол дида истодаин салом додарҷон, ман ай шумо миннатдорум насиб бошам. мошина гиром пешхидмат меравам. аллоҳ нигаҳбонат боша ҷони апа, саломат боши апаҷони ма. хеле комментариҳо рӯҳияи моро баланд мекунад, яъне мо метавонем ки ҳар рӯз видео партоем. раҳмат апаҷони ма, саломат бошед, дар ҷои бошед, худованд нигаҳбонат. хай подписчикои CGMCTG, худованд нигаҳбонатон бошад. ягон саволи иловагӣ бошад дар номерои болои экран буда, яъне дар WhatsApp нависед ё ягон мошина истифода бурдагӣ дошта бошед, мехарем. фақат аксҳояшонро дар суратҳояшро дар WhatsApp-и мо равон кунед. худованд нигаҳбонатон. хай ҳамон лайки бепула дар видео монед, подписатсияро фаромӯш накунед. худованд нигаҳбонатон. хай.